салом алейкум, дӯстони азиз. Номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Видеообращение барои одамое ки беақланд. Агар баақл мебуданд, ҳеҷ вақт группа бисёри экстремистора ин назариёи террористои запрещенора дастгирӣ намекунанд. Ин ҳамаша беақлӣ, бесаводӣ. Як чизтон мегӯм, хушвақт гӯш кунед ва як фикр кунед. ҳозир ансари вақт аст. аризата бинависед роика мебахшандтон. ай пишти зиндагитон шед. фикри падару модари пиртон накунед. Додоҷон Атабулоев ҳамат мешиносед, як алкаш. Як гум мешавад, гӯя мебурояд, охине ки меларзад. Кабири Чумо, Иқболи Криса, Кличкошуна алиш кардан. Ҳусейнак, Ҳусейни Калмарх, Берӯзи Даюс, бо 3-4 шакали дигааш. Аввал Додоҷон Атабулоева, яъне худшон мегӯянд группаи бисёри экстремисто, ин назариёи террористои запрещено, именно Иқболи Чумо, Додикшош гуфтесан, алкашош гуфтесан. Как будто дар ҷогаш мишта ховад. Аввал устодиш мегуфтанд. Ҳамин историяи Додоҷон Атабулоев шумода басай. 31 сол биромад. Бе факт далел. Сагвори. Як мираз одамай. Як бесавод одамай. Ҷакид. Чӣ хел ки модари тоҷика пас мезад, лаънати сухане ки задагии зидди модари тоҷик, ҳеҷ вақт мо ҷавоно, одамое ки ба нанг ба номус ҳастанд, миллатдӯст ҳастанд, аёлмо намебуроем. гуфт ки асри 21 калуши модари тоҷик гиридагӣ гуфт дар калуши пои модаротон фалон кунам. Модари тоҷика гуфт фалон кардеса. оз Иқболи Чумо ҳам гапои як даюси Додоҷон Атабулоева гап задеса. ҳардуш яганд. Додоҷони яъне гомосексуалист, ира ман нагуфтам, ира Иқболи Чумо гуфташ. гуфт ки ту на хона дорӣ, ту як саги пир ҳастӣ, ту на як хона дорӣ, на зану фарзанд дорӣ, ту як никто ҳастӣ. фақат дар ҳамун квартирае ки ту зиндагӣ дорӣ байрақи Чумоа. бовар намекунед. 1-2 минута видео аст, тамошош мекунем ки Иқболи Чумо чӣ мегӯяд Додоҷон Атабулоева. агар ту хута фалақ бикашӣ ба банди алабала, туро ҳеҷ ка раҳбарат намекард. ту хута агар фалақ бикашӣ, 3 та сигарет бигирӣ даи дастӣ, 4 та ноутбук даи дастӣ, 6 та айпади дига даи дастӣ, туро ҳеҷ ка раҳбарат намекард. ту як журналистӣ. Журналист раҳбари сиёсӣш наметавона ҳеҷ вақт. кӯшиш кардам то имрӯз ки ягон гап назанам, вале воқеан мебинем ки ин аблаҳ аст. манам намехоҳам аслан номта бигирам. барои чӣ? барои ман гуфти рӯсо западлоай номи тура гирифтам. ҳамчун як шахсиятат намедонам ман тура. ман барои ту чизоеро медонам ки худо худаш медонад. тамошо кардем Иқболи Чумо чӣ мегӯяд, як Чумои дигара. Иқболи Чумо, Додоҷон Атабулоеви Чумои гомосексуалист хай худаш шинавидин. На самом деле ӯ чортай. тра 30 сол гуфт Додоҷони алкаш, Додик, тра 30 сол кашиданад политикои Европа. Ту дириди уже, тра партофтанад. фикр кунед, ки бо Додоҷон ози кист? аввал наменӯшид, алкаш набуд. мардум, дар берун, дар Европа мишта гаштесай. журналисти продажниш гуфт. Иқболи Чумо хачан журналисте? фахр мекунад. гуфташ ки журналист продажни мешавад. журналист политик шида наметавонад, не ки худаш чорт. бо як моҳ пас биромад гуфт ки журналист метавонад политик шавад. фикр кунед. шуморо истифода бурдесантон. аз ман як гуфтан аст.